ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Хонатеҷе. Рӯзи саиди ҷавон ба ҳама муборак шавад. In рӯз 14 марти соли 2025 шумо дар канали Хонатеҷе қарор доред. 5 дона хонаҳай навори мақсад кӯтоҳакакай тамошо кунем. Барои шумо реклама мекунем. Бо диққат тамошо кунем бачаҳои азиз. Ва барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира фурӯшӣ бошед агар дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош роӣ кунед. Наворои бадна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем бародари азиз. Ирӯза наворда 5 та хона аз якчанд гӯшаву канори Туркистон, аз ҷумла Душанбе, хоб шаҳри Турсунзода, бисёри хона аз Душанбе ҳастанд. Хулос тамошо кунед. Ва агар хоҳем ки ҳамин YouTube канали Хонатеҷе пешрафт куна, наворда лайкҳоро рамонед, дар канали мо подписатсия кунед. Чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша роӣ кунед. Навор маъқул боша лайкҳоро биҷахед, дар канал подписатсия кунед. Ман навора сар мекунам бачаҳои азиз. Ана яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз. Мода хона дар курай ай саховат ёки ай 46 или аз мардон ай ҳами ҷоҳо мега духонага дар курай. Мисол ремонташ фасон набоша ҳам мешава, хидмон ремонт мекунем. ҳичи гап надора. Нархаш аз 250,000 то 300,000 сомона мехарем. 46 мардон саховат. Касоне ки ҳамин территория хонаҳои фурӯш дорен, ремонтдор без ремонт то 250-300 тара мехара. Ина маромад шанс аз даст надиҳед, занг занед, хонатон офуршед бачаҳои азиз. Реклама дар кор боша нависед дар WhatsApp мо. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартираҳай боз дар якум этаж қарор дорад. Анаи квартира чӣ хел мебинен, коробка шкатур половинаш хоб шпаклёвкаам кардаги тайёракай. хоб пашти падабои тайёр бигем, фикр мекунем хато намекунем. Як ҳуҷраи 44 квадрати метра, якум этаж. Боз темболи. Нарх 195,000 сомонӣ. Срочно ки фурӯшӣ. хоб паталокш мега ай мисол аму замин то болора 4 метрай, хеле баландишта. хоб шаҳри Ҳисор стадионда наздикай фурӯшӣ 195,000 сомонӣ. Касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, маромад метонен ҳозир ба занг бизанен, масъия карда бигиринша. Наворда лайкҳоро амин рӯзҳо кам мондастем бачаҳко, чӣ қадар метонен лайкҳоро биҷақен. Мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки хонаи фурӯшӣ мақсад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарварда қарор дорад. Духонагай дорои 56 метри квадратӣ. хоб 4 этажа дом дар якум этаж қарор дорад. хона бо тамоми чизи чорааш савдо мешавад. Об, свет постоянӣ. ҳуҷҷатҳо садфоиза. Баня ва ҳоҷатхона ҷудо ҷудо. Мактаб наздикишда. Масҷид, аптека ва бозори Корвон мега наздикишда. хона бо ҳамаи чизи чорааш ба ғайр аз ҷойгоҳи хобу тақалу коса. хона ремонти замонавӣ бо кирпич сохта шудааст. доми 4 этаж, якум этажда қарор дорад. иҷа гуфтааст ки 460,000 сомон нарх бо тамоми чизи чорааш. агар хоҳен мисол бе чизи чора ҳам савдо мешавад, камтар нархаш арзон мешавад. бо тамоми чизош мега 460. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, ина маромад соҳибмулк рақамоша мемонем. ахираш 499 дастӣ ёки 482 WhatsApp шунай. ҳозир занг бизанен, бирем бихаренаш бардар азиз. фасон хушрӯ замонавӣ ремонт кардагӣ. хоб хонаҳотон ранги ҳами шахсиятҳо видеонавор карда роӣ кунем бардар азиз. чем суратҳои холӣ, видеонавори фасон карда роӣ кунен. адресоша пирра роӣ кунен. ҳуҷҷат дора надора, мактаб, масҷид наздик дурай. хоб об светон чӣ хелай, дом мақсад кадом ҳолат, ҳамаша хулас нависонда хушрӯ карда роӣ кунен. то ход рекламаш карда фурӯшта мегзорем. мисол заминай, мошинай, хонаҳай, квартираҳай, умуман ягон молу маҳсулот дигаҳай, хулас чизе боша ҳамин канали мо баҳри шумо кушодагӣ.
хулас реклама када фурӯшта мегзорем. баъд аму комментарияда ҳатман нависонда монен аз куҷо то чанд сума хона дар корай, аз кадом территорияҳо хона дар корай нависонда фикротона дӯстон бизаронед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ боз. ана квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар якум этаж 37 метри квадратӣ. хоб нарх 242 000 сомонӣ. адресоша бодиққат гӯшкенака. чӣ хел мебинен? ремонт хушроай 242 000 чем дига нархҳо хеле арзонак ҳастай. соколни этаж нест, якум этажай. азоб намекашанд. срочно якум микрорайон. хоб шаҳри турсунзода, доми 15А. ремонти замонавӣ, кухни гарнитура дора мега, хоб кондисионер дора мега. хулас қонуну қоидаш хати термикс ҳам ҳастай, документҳо сатвоизай. якум этаж, як ҳуҷрагаи 37 метри квадрата. марамат дӯстон боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк бигирем. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ боз. ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри душанбе, ноҳияи исмоили сомонӣ. духонагаи 46 метри квадрата дар сеюм этаж. худи бино мега 17 этажа дар сеюм этаж қарор дорад. бо нархи дастрас арзон. фурӯши калсавои товус дар наздикии яму территорияда қарор дорад. азиз, ин тараф донишгоҳи тиббӣ мешавад, ин тараф донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ, ин тараф донишгоҳи миллӣ ва поён донишгоҳи омӯзгорӣ. боло ва данасос ва назди ҷазирада қарор дорад. 285 000 сомонӣ, ноҳияи исмоили сомонӣ, калсавои товус бардор азиз. марамат боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас кунед. ана ҳамин домда қарор дорад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ боз. ана боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар якум этаж 52 метри квадратӣ. шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, поёни корвонда қарор дорад. фурӯши срочна, падабои тайёр. хоб ҳамин ҳолат тирезаҳо часпондагӣ, таш стяжка, хоб шпаклёвка шкатур кардагӣ. 245 000 нарх, рақамҳои 4430 номерои соҳибмулкай. худотон боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк дастрас кунед. фикр мекунем навор маъқул шид, чизе ки буд, чизе ки хоҳиш кардем ҳамаша навор кардем. фақат дастгирӣ намераса. лайкҳо рамонен, подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша роӣ кунен. дар ютубу тиктоки инстаграм рекламаш мекунем. фурӯшта мегзорем. зинда бошен то навори банда борда азиз.